духтарако нигоҳ кунем ба леон омадагия. Ин намуд леон, ин яй леон, баъд ана яй леон духтаро. Ҳар диями ё 70 сомония духтаро. Нархи обдовишаям, ҳам нархи донашай. Мақсад дигар арзон намешавад. Дранг дорем, оли сангзадагиошам нишон метим. Ина бесанго духтаро бо ини дубайский аста, ирам 60 сомони. Ирам бори новинка ҳай. Ина духтарако баъд бо ини намуд папино ҳаста. Ина ранги сирх, фиолетови, сабз дорад. Ини гили охиронаш ай ино нестаю. Ин гили навай. Ирам духтараи хушру 60 сомон метр, 3 метр 60 сомон. духтарако иёрам доставка дорем. И нархи обтоишам ҳамияй. Мақсад дигар арзон намешавад. Нусхаи ва я итальянка ҳай. Аҷоибот хушру. Дидем? Бори навай ҳамаш. духтаро бисёр суроғай мепурсидем. Суроғаи мо духтаро бозори Корвон, ҳафтум қатор, магазини 22. Касе дар нофаҳмояд рақамҳоро дар рӯи экран мемонам. Марҳамат карда занг занем. Бо суроғара пурра карда мефаҳмонам. духтарако бо ин намуд омадагия нигоҳ кунед. Ишам аҷоибот фасон. Ҳам тигри кабуд дорем, ҳам сирх дорем. Не гилмайдаи зард, гилмайдаи сирх духтаро. Ирам 3 метр 60 сомонай духтаро. Нархи донашам ҳамияй, обтоишам ҳамияй духтарако. духтарако бо ин намуд папино омадай. Ишам аҷоибот фасон. 4 та ранг дорад. Ина рангош нигоҳ кунед. иёрам духтаро 3 метр 60 сомонай. Нархи донашам ҳамияй, нархи обтоишам духтаро ҳамияй. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Касе конкретни харидорай марҳамат, сангдорошам ҳаст духтаро. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анамин намуд папинои дубайский аҷоибот фасон духтаро. Нархи донашам духтаро 60 сомонай, нархи обтовишам ҳама бори навай духтаро нигоҳ кунед. Ин ду таранг дорем. Ина баъд бо ин ду таранг сабзи салативи бо нехали зарди тилёча. Баъд ин рангай кадомеш маъқулай духтаро 3 метр 60 сомон. Нархи донарам ҳамияй, обтоишам ҳамияй духтаро. Нирам бори новинка ҳай. Сангзадагиошам оли навори ояндада нишон метиҳам. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анамин намуд папинои дубайский духтаро айни ҳол бесангша дорем. 3 метр духтарако 60 сомонӣ. суроға духтарако бисёр мепурсен. бозори Корвон, Корвон сити духтаро ҳафтум қатор, магазини 22. Касе харидорай марҳамат карда биен, метонен ай наздик бинен, метонен заказ кунен, доставка ҳам дорем духтаро. Папини новинка бори Дубайае.